салом додаракон ва хоҳаракони азиз, ман Фараҳноз ва ин барномаи дар меҳмонии витаминҳост. Мо дар ҳар барнома мекӯшем то шуморо бо сохти ҷисми инсон шинос намуда доир ба беҳдошти саломатӣ тавсияҳо диҳем. чун ҳар вақта дар барномаи мо ду нафар мухлисони барнома қарор доранд ва биёед бо худи онҳо аз наздик шинос мешавем. Салом бачаҳо. Салом. ба барномаи мо хуш омадед. Раҳмат. акнун худатонро муаррифӣ кунед. Ман Иброҳим, ман 7 сола ҳастам. дар кадом мактаб мехонед? Ман дар гимназияи рақами 1 таҳсил мекунам. офарин. дар оянда кӣ шудан мехоҳед? Дар оянда мехоҳам духтур шавам, бемориҳоя табобат кунам. офарин. хуб, акнун биёед бо шумо шинос мешавем. номи шумо чист? Номи ман Анушервон, ман 7 сола ҳастам. Ман дар мактаби 13 мехонам. офарин. дар оянда кӣ шудан мехоҳед? Ман дар оянда мехоҳам милиса шавам. яъне ватанро аз бегонагон, аз душманон муҳофизат мекунед, ҳа? Бале. тамошобинони азиз, акнун ки бо ҳарду иштирокчиёнамон аз наздик шинос шудем, биёед барномаро оғоз мекунем. бачаҳои азиз, кани кӣ ба ман мегӯяд ки барои он ки организми мо солим бошад, мо бояд чӣ кор кунем? Мо бояд сари вақт хӯрок хӯрем. вақте мо гурусна мемонем, беқувват мешавем ва метавонем бемор шавем. офарин. шумо чӣ медонед? мо бояд ҳама вақт тозаи озода гардем. бояд ба ифлосиёт даст назанем. дастонамонро доим шӯем ва бо дастҳои ифлос ҳеҷ гоҳ ягон чизро гирифта нахӯрем. барои он ки солим бошем, волидонамон дар 6 моҳ 1 маротиба аз назорати духтур моро гузаронад. ягон камбудӣ бошад, зуд онро табобат кунед. яъне аз гуфтаҳои духтур сар накашед. бояд мо меваю сабзавотҳоро зиёдтар истеъмол кунем, то ин ки организми мо ҳамаи витаминҳои даркоиро дошта бошад. офарин. ҳама гуфтаҳои шумо дурустанд. боз як сирри солим нигоҳ доштани организми мо медонед дар чист? дар дуруст нафас кашидан. бале, ҳайрон нашавед. аз чӣ гуна нафас гирифтани шуш, кори майнаи сар, фишори хун, масунияти бадан ва дигар узвҳо вобастагии калон дорад. мавзӯи барномаи имрӯзаи мо низ нафаскашӣ мебошад. аз ин рӯ ҷараёни барномаи дар меҳмонии витаминҳоро ҳамраҳ бошед. чӣ бо нафаскашӣ қоидаҳои махсус дорад? ман ин гапро бори аввал мешунавам. масалан, ман доим як хел нафас мекашам. вақте ман ҳамроҳи бародарам ба машқи пагоирӯзӣ машғул мешавам, вай доим таъкид мекунад ки ҳангоми давидан ҳатман бо бинӣ нафас гирам. шумо ҳаминро дар назар доред? бале, бародари шумо воқеан ҳам дуруст қайд кардаанд. ба ғайр аз ин, нафаскашӣ мешавад нафаскашии чуқур ва рӯякӣ, зуд ва оҳиста, бо қафаси сина ва бо шикам. вале дар ҳама ҳолат мо бояд қоидаеро ки шумо номбар кардем риоя кунем. аниқтараш мо бояд бо бинӣ нафас кашем. барои чӣ охай бо даҳон нафаскашӣ осонтару қулайтар аст? масалан, ман доим бо даҳонам нафас мегирам. ин кори ту дуруст нест, Иброҳим. организми мо ба оксиген ниёз дорад ва ҳангоме ки мо бо даҳон нафас мекашем, миқдори оксиген ба организми мо камтар ворид мешавад. аз ин рӯ бояд пайваста бо бинӣ нафас гирем. боз ман медонам ки нафаскашӣ бо бинӣ моро аз шамолқулии гулум муҳофизат мекунад. модарам доим таъкид мекунад ки дар фасли зимистон бо даҳон нафас нагирам. бале, модаратон рост мегӯянд. бояд мо кӯшиш кунем ки на танҳо дар зимистон, балки дар тамоми фаслҳои сол бо бинӣ нафас гирем. хуб, биёед сюжаи нахустини барномаро тамошо мекунем ва дар бораи манфиатҳои бо бинӣ нафас кашидан ба худ маълумотҳо мегирем. бо диққат бошед. нафаскашӣ бо бинӣ барои мубориза бурдан бо сироятҳо кӯмак мерасонад. бинии мо ягона узвест ки метавонад ҳавои нафасгирифтаи худро дуруст коркард карда, сипас ба организм ворид созад. яъне ҳаво аз найчаҳои бинӣ гузашта гарм мешавад, намнок мегардад ва бо оксиди нитрит омехта мешавад, ки он дар навбати худ ду вазифаро иҷро мекунад.
якум ин ки микроорганизмҳои патогениро мекушад ва чун кушодкунандаи капиллярҳо хизмат мекунад. ҳангоми нафаскашӣ аз даҳон ҳеҷ гуна монеае вуҷуд надорад ва ин ба организм ворид шудани микробҳои патогениро пешгирӣ карда наметавонад. баъдан нафаскашӣ бо бинӣ гардиши ҷараёни хунро беҳтар намуда, сатҳи оксиген ва гази оксиди хунро афзоиш медиҳад. нафаскаширо сус мекунад ва ҳаҷми умумии шушро афзоиш медиҳад. нафаскашии доимӣ тавассути даҳон боиси тангшавии роҳҳои нафас мегардад. ҳангоми нафаскашӣ аз даҳон воридшавии оксиген ба шуш зиёд мешавад, аммо азбаски ҳаво дар ин роҳ намнок намешавад ва зарфҳо ба таври кофӣ васеъ карда намешаванд, аз худкунии воқеии оксиген тавассути алвеолаҳо назар ба нафаскашӣ бо бинӣ камтар аст. сеюм ин ки нафаскашӣ бо бинӣ дар терморегулятсияи бадан иштирок мекунад ва барои нигоҳ доштани ҳарорати бадан кӯмак мерасонад. инчунин нафаскашӣ тавассути бинӣ фаъолияти мағзи сар ва кори тамоми узвҳо ва системаҳои баданро беҳтар мекунад. ҳамчунин нафаскашӣ бо бинӣ ҳамчун як қисми раванди нафаскашӣ дар бадан инчунин аз ҷониби гипоталамус назорат карда мешавад. бо зиёд шудани ҷараёни ҳаво тавассути бинии рост фаъолияти нимкураи чапи майнаи сар зиёд мешавад ки барои мантиқ ва таҳлил масъул аст ва бо зиёд шудани ҷараёни ҳаво тавассути бинии чап фаъолияти нимкураи рости майнаи сар ки барои коркарди иттилооти шифоӣ масъул аст беҳтар мегардад. бачаҳо, акнун фаҳмидед ки бо бинӣ нафас кашидану бо бинӣ нафасро баровардан чӣ гуна аҳамиятҳо дорад. минбаъд шумо низ кӯшиш кунед то ин қоидаро риоя кунед, зеро риоя намудани ин қоида барои организми мо хеле ва хеле муҳим аст. аниқтараш, агар мо бо бинӣ нафас гирем, ба организми мо оксигени зиёд ворид мешавад ва ин албатта барои беҳдошти саломатии мо нақши муҳим мебозад. ман дигар доим аз ин маслиҳатҳои шумо истифода мекунам. мехоҳам ки ба майнаи сарам оксиген расаду донишам зиёдтар шавад. мехоҳам дар мактаб аз ҳама хонандаи аълохон бошам. ман ҳам аз ин сюжет маълумотҳои ҷолибро фаҳмидам. акнун ман фаҳмидам ки чаро модарам бо бинӣ нафас кашиданро таъкид мекунад. ҳатто шабона низ баъзан маро бедор карда мегӯяд ки даҳанатро пӯшу бо бинӣ нафас каш. мақсади моро фаҳмида бошед. мо хеле шодем ва боварӣ дорем ки тамошобинони азизи телевизиони Баҳористон низ ин қоидаҳоро аз худ намуда пайваста риоя мекунанд. инҷо ман боз як сирри дигарро ба шумо кушодан мехоҳам. оё шумо медонед ки ҳолати рӯҳии мо, яъне хушҳолӣ, боли дар рӯҳӣ, хашмгинӣ ва дигар ҳолатҳои эмотсионалӣ тавассути нафаскашӣ ба танзим дароварда мешаванд. хуб, масалан, ҳангоме ки шумо ғазабнокед, чӣ гуна нафас мекашед? маро зиёдтар дар кӯча хашмгин мекунанд. ҳангоми бозӣ баъзан рафтори дӯстонам маро асабӣ мекунанд. дар ин ҳолат баъзан ман бо онҳо ҷанг мекунам. маро бисёртар бародарам хашмгин мекунад. ман мехоҳам бозӣ кунам, вале он маро маҷбур мекунад ки ҳамроҳаш шеър аҷод кун. агар гапашро нагирам, вай ба модарам хабар мекашад. ин кор маро бисёр хашмгин мекунад. ба фикрам дар чунин ҳолатҳо нафаскашии ман ҳам дигар хел мешавад. бале, дар ҳақиқат ҳам вобаста ба ҳолати рӯҳӣ тарзи нафаскашӣ низ дигар мешавад ва якчанд машқҳои нафаскашӣ ҳастанд ки агар мо онҳоро иҷро кунем, метавонем худро ором намуда аз суханҳои бад ва ё ягон амали дигар худдорӣ намоем. биёед дар ин бора аз сюжети навбатии барномаамон маълумот мегирем. тамошобинони азиз, шумо низ донистан мехоҳед ки чӣ тавр худро дар ҳолати зарурӣ ором бояд кард? пас сюжети навбатии моро бо диққат тамошо кунед, зеро ин сюжет маҳз барои шумост. бояд бидонед ки нафаскашӣ нишондиҳандаи муҳимтарини ҳолати эмотсионалии шахс ба ҳисоб меравад. нафаскашӣ системаи асабро ором мекунад ва эҳсосотро суст менамояд. вақте ки мо чуқур нафас мегирем, мо аз фикру ҳиссиёти ташвишовар халос шуда метавонем фикрҳоямонро идора кунем. ҳангоми хандидан, нафаскашӣ, сулфидан, сухан гуфтан, суруд хондан ё хондан ритми нафаскашӣ дигар мешавад. нафаскашии шахси ором ва ботамкин аз нафаскашии одами таҳти стресс қарор дошта фарқ мекунад.
инчунин мо бояд донем ки тавассути нафаскашӣ мо метавонем қаҳри худро фурӯ нишонем, сари худро аз ҳар гуна фикрҳои нолозим холӣ созем, худро аз ҳаяҷон раҳо намоем. инчунин ҳангоми ба вуҷуд омадани дард дар бадан низ тарзи нафаскашӣ метавонад шиддати онро паст кунад, оптимизмро зиёд намуда хотирпарешонию рӯҳафтодагиро кам месозад. барои ин вақте ҳангоме ки ҳолати рӯҳиятон ноором аст, дар як ҷой нишаста якчанд маротиба оромона нафас кашида оҳиста нафаси кашидаатонро бароред. инчунин метавонед тарафи рости биниро маҳкам карда бо тарафи чап нафас кашед. баъдан ин амалро бо тарафи чап иҷро кунед. ин восита низ асабро ором намуда шуморо аз амалҳое ки дар сари қаҳр иҷро мекунед боз медорад. инчунин боз як роҳи дигари ором намудани асаб аст. оҳиста нафас кашед ва ҳангоми нафас кашид ҳамзамон то рақами 4 ҳисоб кунед. кӯшиш кунед ки фосила миёни ҳар се амал якхел бошад. ин корро 5-6 маротиба иҷро намоед. барои ором шудани ҳолати эмотсионалӣ кӯмак мерасонад. бачаҳо, акнун бори дигар фаҳмидед ки нафаскашӣ организми моро на танҳо бо оксиген таъмин мекунад, балки ҳолати рӯҳи моро низ ором менамояд. акнун ҳар боре ки ман хашмгин мешавам, дигар бо ҷураҳоям бас намекунаму оромона ва чуқур нафас мекашам. ин имконият медиҳад ки бо дӯстонам қаҳрӣ нашавам. шояд онҳо ҳақ бошанду ман ноҳақ. бале, вақте шумо оромона нафас мекашед, имкон пайдо мекунед ки амали худро як бори дигар фикр карда бароед. ман ҳам дигар вақте бародарам шерхон мегӯяд, ба ӯ зиддият нишон надода аввал чашмонамро оромона пӯшида нафас мекашам, фикр мекунам ки бозӣ беҳтар аст ё шерхонӣ ва сипас ба ягон хулоса меоям. бовар дорам ки шумо варианти дурустро интихоб мекунед, зеро барои инкишофи ҳаматарафаи кӯдак ҳам бозӣ зарур аст ва ҳам хониши бадеӣ ва мо бояд барои ҳардуи онҳо вақт ҷудо кунем. хуб бачаҳо, акнун биёед бо узве ки нафаскашӣ моро ба танзим медарорад каме шинос мешавем. фикр мекунам шумо медонед ки ин кадом узв аст, ҳамин тавр не? узве ки нафаскашӣ моро ба танзим медарорад, ин шуш аст. нафас тавассути бинӣ ё даҳон ба он ворид шуда организми моро бо оксиген таъмин менамояд. шуш дар қафаси сина ҷойгир буда дар нигоҳ доштани ҳарорати бадан, танзими вақташавии хун, муборидаи сафедаи чарбу, инчунин дар муҳофизати организм аз бактерияҳо, аз вирусҳо иштирок мекунад. бале, ҳамааш дуруст. маълум мешавад ки дар ин бора ба шумо дар боғча аллакай маълумот доданд. хуб акнун биёед мегузарем ба саволи навбатӣ. барои он ки шуши мо солим бошад, мо бояд чӣ кор кунем? мо бояд дар ҳавои тоза бисёр сайру гашт кунем. вақте ҳавои тозаро нафас мекашем, кори шуш низ беҳтар мегардад. дар ҷойҳои чангу ғубор дошта зиёд истодан мумкин нест. дуди мошин ва дуди хазонаи сӯхтаро бояд нафас накашем. он ба шуши мо зарали калон мерасонад. бале, хеле дуруст қайд кардед. барои солим нигоҳ доштани шуш пеш аз ҳама мо бояд бештар ҳавои тозаро нафас кашем ва аз чангу ғубор дуртар гардем. биёед дар бораи ин узв сюжеи омода намудаи ҳамкоронамонро тамошо мекунем ва ба худ маълумоти бештарро мегирем. шуш аз 3 сатҳ иборат аст: қабурғавӣ, диафрагмавӣ ва дохилӣ. бофтаҳои шуш нарму чандириянд. шуши рост нисбат ба шуши чап кӯтоҳ ва васеътар аст. артерия дар шуши рост поёнтар ва дар шуши чап болотар аз бронхҳо ҷойгир шудааст. шуши рост аз қисмҳои болоӣ, миёна ва поёнӣ ва шуши чап аз қисмҳои болоию миёна иборат аст. дар байни онҳо ҷӯякҳои каму беш чуқур мавҷуданд. ҳар як шуш ба 10 сегменти бронху шуш тақсим мешавад. шуш узви нозук буда сардиро намеписандад. инчунин чангу ғубор ва муҳити ифлос метавонанд сабаби вайрон шудани фаъолияти он гарданд. бинобар ин ҳам агар хоҳед шуши солим дошта бошед, дар хона ҳатман гулу растаниҳои сабзро парвариш намоед. ҳавои пурчангу ғубор метавонад сабаби сар задани бемориҳои музмини шуш гардад. аз ин ҷост ки духтурон тавсия медиҳанд ки вақти холигии худро зиёдтар дар боғу гулгаштҳо сипарӣ намоед ва ҳамзамон организми худро аз оксиген бой созед.
кӯшиш намоед дар хӯроки худ меваю сабзавотҳои аз витамини А ва С бой бударо зиёдтар истифода кунед. риоя намудани гигиенаи шахсиро низ фаромӯш насозед. дастонро зуд шӯед ва аз гашту гузор дар ҷойҳои серодам худдорӣ намоед. ин имкон медиҳад ки воридшавии ҳар гуна вирусу бактерияҳо бо роҳи нафаспашуш пешгирӣ карда шаванд. бо варзиш машғул шудан низ ба кори шуш фоидаи калон мерасонад. дар як рӯз 10 дақиқа машғул шудан бо машқи бадан метавонад фаъолияти шуш ва дилу рагҳоро беҳтар гардонад. агар ҳангоми нафаскашӣ вазнинӣ эҳсос кунед ва ё сулфаи дурудароз шуморо пайгир бошад, зуд ба духтур муроҷиат кунед, зеро пешгирӣ беҳтар аз табобат аст. бачаҳои азиз, оё шумо медонед ки шуш яке аз узвҳои нозуктарин ба ҳисоб меравад ва дар фаслҳои тирамоҳу зимистон метавонад шамол хӯрад. маҳз шамолхӯрии шуш организми моро ба бемориҳо, аниқтараш ба зукому шамолхӯрӣ ва сулфа задан водор мекунад. яъне ҳангоме ки шуши мо шамол мехӯрад, мо сулфа мешавем. ҳамон сулфае ки моро дар давраи зимистон азият медиҳад, дар натиҷаи шамол хӯрдани шуш мебошад. ҳангоми илтиҳобёбии шуш дар баробари доруҳои тиббӣ инчунин малҳаму нушобаҳое ҳастанд ки аз гулу гиёҳ ва сабзавоту рустаниҳои шифобахш омода мешаванд ва натиҷаи хуб низ доранд. масалан, шумо вақте сулфа мешавед, чӣ кор мекунед? кадом доруҳоро истеъмол мекунед? вақте ман сулфа мекунам, дар баробари дору модарам ба ман асал ва шири гарм медиҳанд. сулфаам зуд аз банд меравад. модари ман ҳам ҳангоми сулфидан ба ман шири гарм бо асалу равғани зард медиҳад. ҳам сулфаро зуд шифо мебахшад ва ҳам хӯрданашро худам дӯст медорам. офарин! шири гарм на танҳо барои сулфа, балки барои тамоми организм фоидаи калон дорад. ба ғайр аз гуфтаҳои шумо, боз як рустание ҳаст ки онро гармдору, аниқтараш имбир меноманд. ин рустанӣ барои рафъ намудани сулфа ва тоза намудани роҳҳои нафас кӯмаки бениҳоят калон мерасонад. инчунин дар ҳолати истеъмол намудани нушобаи аз имбир омода шуда, тамоми вирусҳо ва бактерияҳо аз роҳҳои нафаси мо дур шуда масунияти бандани мо баланд мешавад. хуб, дар ин бора агар маълумот гирифтан хоҳед, биёед беҳтараш якҷоя сюжаи навбатии барномаро тамошо мекунем. занҷабил ё ин ки чӣ тавре ба ҳамагон маълум аст, имбир аз оилаи растаниҳои бисёр сола мебошад. ватани он ҳиндустони ғарбӣ ва осиёи ҷанубу шарқӣ аст. он табиатан калон намешавад. вай дар мавқеи субтропикӣ ва тропикии ҷопон, чин, африқои ғарбӣ, бразилия, ҳиндустон, аргентина ва ямайка киш карда мешавад. имбир дорои хусусиятҳои зиёди шифобахшӣ мебошад. ин аст ки он на танҳо чун маводи хушбӯйкунанда, балки ҳамчун воситаи табобатӣ низ истифода мешавад. решаи он дорои витаминҳои С, B1, B2, моддаҳои минералӣ, калтсий, калий, оҳан, хром ва фосфор мебошанд. инчунин дар таркиби он якчанд намуд кислотаҳо низ дида мешаванд. дар таркиби имбир моддаи бо номи генгерол мавҷуд аст ки сабаби тунд шудани маззаи он мегардад. имбир барои табобати бемориҳои роҳҳои нафас хеле муфид аст. он гармии дохилии организмро меафзояд ва чун маводи зидди илтиҳобӣ, антиспазматикӣ истифода мешавад. инчунин имбир иштиҳоро беҳтар мекунад ва ҷудошавии шарбати меъдаро зиёд мекунад. инчунин решаи имбир барои безарар гардонидани таъсири заҳри ҳайвонот ва барои хушбӯй намудани даҳон зиёд истифода карда мешавад. он барои ба танзим даровардани фишори хун ва меъёри холестерин дар организм фоидаи калон дорад. бачаҳои азиз, инҷо барномаи имрӯзаи мо низ ба анҷом мерасад. биёед бори дигар дар бораи нафаскашӣ ва чӣ тавр солим нигоҳ доштани узвҳои нафаскашӣ ёдовар мешавем. мо бояд қоидаи нафаскаширо riоя кунем. яъне бо бинӣ нафас кашида, яъне бо бинӣ нафас барорем. вақте хашмгин мешавем, бояд аввал чашмонамро пӯшида чуқур нафас кашем. ин асаби моро ором мекунад. бояд ҳама вақт аз ҳавои тоза нафас кашем ва кӯшиш кунем ки дар хона растаниҳои сабзро нигоҳ дорем. меваю сабзавотҳои тару тоза ва ғизои солимро хӯрем.
офарин, маълум мешавад ки аз барномаи имрӯзаи мо ба худ маълумотҳои зиёд гирифтед ва умедворем ки ҳамаи ин маълумотҳоро шумо дар амал иҷро мекунед. тамошобинони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи дар меҳмонии витаминҳо. дар ин барнома мо дар бораи сохти узвҳои нафаскашӣ ва беҳдошти саломатӣ ба шумо якчанд тавсияҳо додем. умедворем ки ба шумо писанд омад. агар шумо низ майли иштирок дар барномаи моро доред, метавонед тавассути рақамҳое ки айни замон дар экранҳои худ мебинед бо мо дар иртибот бошед. нишонии мо шаҳри душанбе, кӯчаи Шерро 31, телевизиони Баҳористон. то дидори навбатӣ дар барномаи дар меҳмонии витаминҳо.